Lexus 470 бачо солаш 2007. Озам анҷо бародаро ба навор мегирем, тамошо мекунем. Объёми мотораш 4.7 газ бензин. Евро 4 аян газаш. Газ Евро 4 загехан. Чанд хар аз худ дорам яка? 14-15 литр аз худ дорам. Салон шаг мегирем, тамошо кунем. Даро электро, обогрев сидений, мултирул, коробкаш автомат ҳам дорад, ручноям. Хоб, кондиционер хоҳед кор мекунад, лукам дорад. Чӣ нишон метиҳад? Ин камераши. Бародари хоҳиш кард гибдам, марамат тасвирам маъқул мешавад, номера кас занг бизанем, барои шумо пурратар маълумот метиҳам. Чанд сум гуфтесай шака? 210 та? Ҳам номро ҳамон намешавад? 551 05 04 04 занг мезанем, бу яка барои шуморо пурратар маълумот метиҳам. Уҷа тонировка дору, ха? Lexus-ҳои GS 450 Европа соли 2008 май. Хоб, объёми мотораш 4.5 май, гибридай, камрасход ан ё 9 литр расход дорад сатҳада бензина. Ҳам батарейка, ҳам чи бензин. Хоб, мошин як сол ҳуҷҷат тонировка дорад, салонша як мегирем, салонша як тамошо мекунем. Хоб, дарош отпечаткан. Хоб, 4 дар электро. Свежая, салон омад, ягон ҷой. Обогрев сидений, мултирул. Хоб, коробка автомата. Задний камера кор мекунад. Хоб, чанд сум яка нархаш? Нархш чанд сум? 120 та. 120 ҳазор. Бо муомила дору, ха? Чӣ? Муомила дора бо. Кам кам тарак мехоҳам, бисёр намехоҳам. Муомила аст. Хоб, номери телефон таву монем. 3 0 6 0 3 0 6 0 61 занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метиҳанд. Хай бо ин автомобил ҳолати мошина. Мерседес CK солуш 2000 объёми мотораш 1.8 газ бензин. Ана тонировкаш то моҳи январа, ҳуҷҷатҳош то моҳи апрела. Аҳа. 256 ҳазор пробег дорад, коробкаш механик, кондиционер кор мекунад, ана монитор. Неки мошинча хушкая. Рост хая ки мошина моника каги нест, ношакида, не ки мошинча тоза. Мошинча хушрӯ. Чанд сум акай нархаш? 65 та. Бо муомила дору, ха? Хоб, номро телефон абгӯ акамонем. 938 938 39 60 61 39 60 61, ҳа? Бале. Хеле мошин масъалаи кузов созу, ҳа? Любой ҷош гарантия, ягон задагӣ хеле кору касабо надорад. 65. Хундай Саната солаш 2012, объёми мотораш 2 газ бензин, Дубай. Мошин тонировка кардаги, уҷа тонировкашам ҳаст. Салон шак мегирам бачаҳо, салон шак тамошо кунем. Хоб чордар электро, мультирул, коробка автомат, кондиционершам кор мекунад. Аги состояние шуд чора. Чанд сум гуфти яка нақша? Номро телефон табла камоне. 907 70 35 35. Toyota Fielder бачо солош 2008. Ана мошин уҷа тонировкаш то моҳи март ҳай. Ана озам аҷо шабанаҳо мегирем, тамошо мекунем. И вагоне гаштагӣ аст? Вагон я 8 моҳ пеш, 6 моҳ пеш гирифтагӣ будем. Ай вагон 6 моҳ пеш, ҳа? Боз як салон шаб. Вагон я ягон кор накардам. Ҳолдаруш электро. Боз як коробкаш автомат, кондиционерш қоидавӣ кор мекунад. Объёми мотор як ҳаштай, бензини холӣ. Нархша 70,000 мега, бо муомила дора, номерош. Чанд сум гуфти акайра? 70 та? 70 та. Номеро телефон табу моне? О пеш мошин да несага, намедонам. Номерош 935 80 80 59. Занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот мешавад, бо савдо мешавад. Opel Duty бачо солош 96-м. Боз ҳам аҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Чӣ хеле бадухам масъалаи кузов. Зағги пусидаги надорам. Газа бензин, а? Як шаши простой. Хоб салон шаг мегирем, салонша тамошо кунем. Ҳуҷҷатҳош то моҳи март ҳай. Коробкаш механика. Печка мечкаш кор мекунад, лук дора. Чор балоншам муддат намайнаки. Чанд сум гуфте сайрака? 28 та мегин савдо мешавад. 28 та номро телефон шагу монем. 93 184 91 40. Занг мезанем, хай бо вақти шам суҳбат мешем, бо муомилаам дора. 28,000 сомон. Компрессор солош 2004. Мошину ҷатош тамом шудаги, чор балонаш нав. Чӣ хеле ака масъалаи кузов чӣ хеле вадида? Тоза ягон зиндагӣ надорем. Зағги пусида. Краскаш ҳам хали буд, ахлаш. Завод. Бо объёми мотораш ду ай. Газу бензин ки бензини холӣ шев? Бензини холӣ, ҳа? Капот ча мекисим? Не, бонустай. Салон шаг мегирем, салон шаг. Барои электромултирулай. Хоб, пробегш нишон додагӣ нест, коробка автомат. Хоб, чанд сум гуфтӣ шеф? 50 та. Ҳамин номро ҳамон намешава? 886 888 031. Хоб занг мезанем бо барои шумо пурратар маълумот метавад бо савдо мешавад. Опел седан бачо солош 96-м. Об 1.6 простой ам моторш газ бензин. Хеле баъд ҳам масъалаи кузов чӣ нашид? Соза, не, зави Не, не, не. Лошам чӣ Ай, ҷон, ям. Салом шам мегирем, салом шам тамошо кунед. Ҳам гаштигам нест. Чанд 191 ҳазор, а? 191 ҳазор пробег, коробка, механика, монитор, лук дурана ё консоне надорад. Мошин яли. Касои да маъқул мешаванд, номро акара мемонем, занг мезанем, хай бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳам. Чанд сум гуфтед сайраше? 33 бо арзон мешавад, ҳа? Номро телефон тағм монем. 900 78 88 88 99.